салому дуруди бепоён мегӯем ба шумоён тамошобинони ширкати садо ва симои салом, яъне ки Салом ТВ. Мо кулли кормандони ТК Салом, яъне ки ширкати садо ва симои салом ҳама рӯза ҳаракат мекунем баҳри буридахотирии шумоён. Зеро баҳри буридахотирии шумо шабу рӯз хоб нарафта барномаҳои нав ва нав ба монанди мо омадемро баҳри шумоён пешниҳод менамоем. Аллакай барномаи мо омадем якчандто тамошобинони худро пайдо кардааст. Якумин нахустин барномаи мо омадем бо фарангизи дунё буд, ба фикри ман ба шумо писанд аст. Ва худи ҳозир мо ба назди хонаи як шахси бисёр ҳам бузург, шахсе ки ҳама вақт барои буридахотирии шунавандагони худ, барои он мухлисони худ сурдиҳои нав ба навро пешниҳод менамояд. Ин ҳам бошад ҳозир мебинем ки ҳастанд. Лекин албатта пеш аз суханро оғоз кардан бояд ҳар як шахс бидонад ки бояд ба куҷо меравем. Ба як барномаи мо омадем бо Ҷамшед Исмоилов. Шумо худи ҳозир мебинед ки чӣ гуна моро меҳмондорӣ мекунад ва як рӯзи ситора бо Салом ТВ, яъне ки бо барномаи мо омадем чӣ гуна мегузарад. Бо барномаи мо омадем бо Салом ТВ бимонед. Тамошобинони гиромӣ, мо аллакай наздик шудем ба хонаи Ҷамшед Исмоилов ва ҳозир хеле аҳамият дода истодем дамафон неву видеофон, яъне ки барои бехатарӣ ҳамин чизҳоро ба хонаи худ гузоштанд, барое ки бинанд кадом меҳмон меояд, умуман ки меоянд, ҳастанд нафароне ки меоянду аз онҷо мебинанд ки бошад даранак шуда ва оно янами лекин шӯхӣ мекунем. Албатта ва ҳозир мефаҳмем дар хона ҳастанд ки дар куҷо ҳастанд, занг мезанем ва мефаҳмем ки Ҷамшед Исмоилов дар куҷо ҳастанд. Эй себа кисо себи сабзам мешад. Мана дидам шуда бошад. Салом алейкум. Ҷамшедако, хони Ҷамшед Исмоилов инҷа ако? Акоҷон, мо агар ки шумо на видеофон дида истода бошед, мо камеро тайёру мо ба ҳофиз ако барои ту камерамо тайёру ҳофиз нест. Масъалаи туи маслиҳат омадем ако. Зафарҷон шумо машиносам. Саломат бошед. Бале. Биёдтон марҳамат гуфтан ва барномае ки мо ном дорад мо омадем дӯстони азиз ба хонаи Ҷамшед Исмоилов. Дару шудам. Ассалому алейкум. Марҳамат. Ҷамшедако шумо нас? Бачаҳо нас? Шумо дидо марҳамат. Тамошобинони гиромӣ, аллакай мо дар хонаи акои Ҷамшед Исмоилов ҳузур дорем. Ҷамшед ако, агар ки шумо донед барномаи мо ном дорад мо омадем. Хуш омадед. Чӣ хеле аҳамият додед, мо аллакай омадем ва мазмуни ин барнома, мақсади ин барнома шумо аллакай хабар доред. Албатта. Яъне ки мо меоем яке аз рӯзҳои ситораҳоро, ситораи эстрадаи тоҷикро ба тамошобинон як пешниҳод менамоем, мебинанд, мефаҳманд ва муҳим он аст ки ягон чизи хӯриш бо шумо тайёр мекунем. Хуб, ман неки намедонистам ки навбатӣ, яъне ки санъаткори навбатӣ ман неки бисёр хурсанд шудам. Хеле барои шумо кӯшиш мекунам ягон чиз тайёр кунем, иншоалло мекунем. ҳаракат мекунем. Яъне ки ногаҳонӣ будани чӣ хел аст. Писаратон. Бале. ва дар давоми барнома бо зиндагӣ бо аҳли оилаи Ҷамшед Исмоилов шинос мешавем. Шумо бошад тамошобинони гиромӣ бо Салом ТВ бо барномаи мо омадем бимонед. Биёед, инҷа ширкат. Ҷаъфарро ки шинос шудӣ? Салом алейкум як бори дигар. Ман Ижахон, духтари Калонима, Меҳронахон, духтари Хурдима. Ман Зафар. Но амаки Зафар. Зафарҷон амакаш. Хуш омадед. Саломат бошед. Ташаккур. Ман он хонае ки фарзанд аст, ки мегӯянд хушбахтӣ дар он хона ҳаст. Ҳозир мебинам шумо бой. Барактан шумо бой. Бой, хушбахтарин. ва албатта модарро интизор мешавем ва бо модар албатта бо ҳамсари шумо низ ҳамсӯҳбат мешавем. Ман мехостам бифаҳмам ки дӯстдоракони шумо Ҷафар чанд сол? Ҷафар? Ту чанд сола? 2 сола. 2 сола.
2 шумо бошад манижа ба фикри ман Манижа. шумо чанд сола дар 14 сал. 14 дар кадом мактаб мехонед Дар гимназия класса. дар синфи чанд 8. барои хондан падаратон ман ҳаст мавриде ки валейкум салом ҳаст мавриде ки ба шумо кӯмак бирасонанд ки бигӯянд ки ман ҳаст рӯзномаи шуморо хабар гирифта истанд фақат модар падарам Падарам. шумо чи меҳрона хон шаҳр надоред дар синфи чанд мехонед синфи 4 ба хотири ман нест касри даҳиро шумо нагуштед шумо бо забони тоҷикӣ русӣ Ба забони русӣ. яъне ки шумо бо забони русӣ гап задан хеле осон мешавад. Если вам удобно говорить на русском, то пожалуйста, можно на русском. Вот что вот для вас легче вот в школе учить? Какой предмет? Для меня алгебра легкая. Да, алгебра для девушки. Математика. Мехронаход. Родная речь, а физкультура? Да это самое легкое. Самое легкое. Ну, спасибо вам, что ҷамшидако ташаккур. Албатта ман мегӯям ба шумо бо рисатфозе ки шумо хушбахттарин аст. Дар ахтар шуморо як ба гуфти Расул от вас сияет счастье. И ваше счастье сейчас рядом с вами. Бале, раҳмат, ташаккур. Ташаккур ва ман низ орзу дорам ки чӣ? Барои амакаш меҳмонӣ омадан. Ягон чӣ мепазем? Модар дар хона нестия? Чӣ пазем? Есть салатный. Салатник? Салати чӣ хел? Греческий? Май. Баъд ягон чизи хӯроки гарма пухта метавонем? Майш. Зеро албатта хуб мешуд аз хӯриш не ки салат гуфтем, зеро содака аз як гузашт чӣ гуфтем се футбол. Бале. Бояд омода бинем барои футболбозӣ. Зеро ситораҳо на танҳо месароянд, яъне ки мерақсанд, балки боз аз пайи саломатии худ ҳастанд. Шумо низ тамошобинони азиз, мисли Ҷамшед Исмоилов аз пайи саломатии худ, аз болои худ кор бикунед, барои оилаи худ кор бикунед, ҳамин тавр хушбахт мешавед. Дӯстони азиз, барномаи мо омадем. Салом ТВ бо мо бимонед.